ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану гуфт ки камарбанди муваққатии Сирил Ган беэътибор аст. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман камарбанди муваққатии Ганро қабул намекунам. дар вазни вазнин ман чемпиони қонуниям. камарбанди Ган беэътибор аст. вақте ки чемпион ҳузур дора, чунин камарбанд набояд боша ва ӯ камарбанди беэътибор аст. ман дар ҳамин ҷоям, ман ягон ҷо нарафтаам. пас барои чӣ ба ӯ камарбанди муваққатӣ доданд? дар қуллаи баландӣ ман танҳо мондан мехоҳам ва ин маънои онро дорад ки ман бояд ҳамаи дигаронро ба қатл расонам. ман ҳамаи чизи даркориро дорам, то ин ки даҳони ҳамаи ҷангварони вазни вазнинро маҳкам кунам ва рӯзи 22 январ ман ният дорам ки бо баромади худ эълони калон кунам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган аллакай рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. айни замон Нгану чемпиони ҳақиқӣ ва доимии вазни вазнин аст, аз Сирил Ган боша чемпиони муваққатӣ. яъне дӯстон, ин муҳориба байни чемпиони доимӣ ва чемпиони муваққатӣ мешавад ва албатта ки моро муҳорибаи хеле дурахшон интизор аст. чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ба рақибони худ паём мемонд. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ порчае аз тамринҳои охирони худро гузошта чунин навишт: бигзор ки онҳо гап зананд, аммо бошад танҳо корамонро мекунем, иншааллоҳ. истгоҳи навбати моҳи мард Eagle FC, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки аз рӯи хабарҳо муҳорибаи навбатии Фаридун Одилов охири моҳи мард баргузор мегардад ва рақиби ӯ чемпиони пешинаи Беллатор Александр Шлеменко хоҳад шуд. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов ва Чарлз Оливера фикроша баён кард. ҳабиб амалан любой каса зада метонад, шояд ки ба ғайр аз Чарлз Оливера. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле хуб мешуд ва ман фикр мекунам ки ин муҳориба метавонад ки баргузор гардад. дар як лаҳза ҳабиб мумкин ки барои ин муҳориба розӣ шавад, гуфтааст Роган. дӯстон, бояд қайд кард ки Ҷо Роган мухлиси ашадии Ҳабиб Нурмагомедов аст ва бинем ки ӯ дар муҳориба зидди Оливера ба ғалабаи Нурмагомедов боварӣ надорад. шахсан ман фикр мекунам ки Чарлз Оливера албатта ки чемпиони ҳақиқӣ ва ҷангвари хеле сахт аст, аммо айни замон ӯро бо Ҳабиб муқоиса кардан барвақттар аст. масалан, мегирем Оливера дар муҳориба зидди Майкл Чендлер ва Дастин Порье дар якум раунд барои шикаст хӯрдан хеле наздик буд. Ҳабиб боша ягон маротиба дар чунин ҳолатҳо набуд. ӯро ягон маротиба ба нокдаун ё ба нокаут роӣ кардагӣ набуданд. ӯ дар 29 муҳорибаи худ танҳо як раундро аз даст додааст. Оливера боша дар ду муҳорибаи охирони худ қариб буд ки мағлуб шавад. аммо дӯстон, ин чиз сустии Оливераро нишон намедиҳад ва ман ӯро пас заданӣ нестам. баръакс, таърихи Чарлз Оливера ба ман хеле маъқул аст, аммо барои ӯро бо Ҳабиб баробар кардан каме барвақттар аст. вақте ки Оливера Ислам Махачевро шикаст диҳад, ана ҳамон вақт гуфта мешавад ки Оливера барои Ҳабиб рақиби хатарнок аст. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.